Расман муҳориба дар вазни 61 кг Хуршед Назаров бо рекорди 9-1 зидди Керемеуали Маймати Тухетӣ бо рекорди 31-14 рӯзи 18 апрел дар Хитой дар турнири Бреф SF 93. Ассалому алайкум дӯстон, хушомадед ба шабакаи мо. Дар навори имрӯза барои шумо тозатарин ва муҳимтарин хабарҳоро аз ҷаҳони ММО мода кардем ва боварӣ дорем ки навор ба шумо писанд меояд. Барои ҳамин наворро то охир тамошо кунед. Дӯстон, чӣ гуна ки медонед мо тӯли чанд сол аст ки бо ширкати Шифофармо ҳамкорӣ мекунем ва ба боварии комил ин ширкатро ба шумо тавсия медиҳем. Дар ин ширкат шумо ҳама намуд доруҳои гиёҳӣ, духиҳои арабӣ, соатҳои мусалмонӣ, ҷойнамозҳо, шампунҳои гиёҳӣ ва боз бисёр дигар чизҳоро дастрас карда метавонед. Ин ширкат дастафка ба тамоми шаҳрҳо доранд. Ҳамчунин мошинкаҳо барои риш ва мӯи сар, доруҳо барои фарбе ва харобшавӣ, равғани сиёҳдонаро низ аз ин ширкат дастрас карда метавонед. Рақамҳо дар рӯи экран. ҳатман аз номи канали Паҳлавон гап занед. Чемпиони пешинаи вазни нимёна UFC Камаруддин Усман гуфт ки чемпиони ҳозираи вазнашон Билол Муҳаммад трештокҳои нохуб карда истодааст ки мусалмон ин корро набояд кунад. Ман фикр мекунам ки трештоки Билол Муҳаммад аз рӯи мусалмонӣ нест, аммо барои ман фарқ надорад. Чизе ки ҳаст ҳаст. Ӯ мегуфт ва ҳоло ҳам мегӯяд ки гӯё Ковингтон ба ӯ писанд нест, чунки ӯ корҳои паст кардааст то ин ки машҳур шуда ба боло барояд. Лекин агар ба назар гирем ки чӣ гуна худи Билол бо одамон гап мезанад, ӯ худаш низ ба Колби Ковингтон монанд аст. Фикр мекунам ки бисёри мухлисон ин чизро дида истоданд ва мефаҳманд, гуфтааст Усман. Ва дӯстон, шаби гузашта Генресе Худо хабар дод ки онҳо бо Камару Усман ба барнома худ Билол Муҳаммадро даъват карданд, аммо дар вақти сабти барнома байни Муҳаммад ва Камару занозанӣ шуд. Аз ҳамин сабаб онҳо барномаро ба пуррагӣ сабт карда натавонистанд. Ҳамчунин ногуфта намонад ки Билол Муҳаммадро аввалин ҳимояи камарбанд аллакай рӯзи 10 май интизор аст ки рақиби ӯ Ҷек Дела Маддалена хоҳад шуд. Довталаб барои камарбанди вазни ним сабуки UFC Диего Лопес ният дорад ки рақиби худ Александр Волкановскиро ба нокаут равон кунад ва баъд зидди мавсари Евлоев реванш гузаронад. Тамоми ҳаёти худ ман барои ҳамин лаҳза тайёр шуда будум. Барои ман ба UFC шомил шудан кофӣ набуд. Ман доимо барои камарбанд ҷангидан мехостум ва ҳозир вақте ки ман чунин имкониятро пайдо кардам, ман бояд ки вазифаи худро иҷро кунам. Дар давоми тамоми муҳориба греплинги ман барои волк хатарнок хоҳад монд. Лекин ман дида истодам ки ӯро бо тариқи нокаут шикаст медиҳам. Албатта, муҳориба зидди мавсар барои ман муҳим аст, чунки дар гузашта ӯ маро шикаст додааст. Аммо ҳозир ҳамаи чиз дигар гуна аст. Мо ҳардуямон дар баландии дивизион қарор дорем ва шояд ки мо бо ӯ барои камарбанд меҷангем. Ҳозир таваҷҷӯҳи ман дар волк аст. Лекин баъди оне ки ман камарбандро соҳиб мешам, ман аз UFC хоҳиш мекунам ки ба ман реванш бо Евлоев диҳанд, гуфтааст Лопес. Хотиррасон мекунам ки муҳориба байни Диего Лопес ва Александр Волкановский аллакай шаби 12 ба 13 апрел дар турнири UFC 314 баргузор мегардад ва муҳорибаи асосии ин турнир хоҳад шуд. Ана оиди Евлоев бошад, пас ӯ шаби гузашта хабар дод ки UFC ба ӯ муҳориба пешниҳод карданд. имрӯз аз UFC пешниҳод шуд ки рӯзи 17 май муҳориба зидди дигар рақиб гузаронам. Артегаро 3 моҳ интизор шудам. Намедонам ки бо ӯ чӣ шудааст. Рӯзи 17 май барои ҷанг бо касе ки набошад тайёрам, навиштааст Евлоев. Дӯстон, чанд соат пеш турнири UFC Fight Night ба анҷом расид ки дар муҳорибаи асосии ин турнир ду ҷангвари топи вазни ним сабук Ҷош Эммет ва Лерон Мёрфи ҷангиданд ва баъди анҷоми ин муҳориба дар экранҳои тамошобинони испаниҳо UFC Расман эълон карда навиштанд ки Илия Топурия ба вазни сабук мебарояд ва ӯ дар аввалин муҳорибаи худ дар вазни сабук бо Чарлз Оливейраро меҷангад. Баъдан яке аз журналистои хориҷӣ Алекс Бехунин хабар дод ки ташкилот ба ӯ хабар доданд ки иштибоҳ шудааст ва ин хабар ҳақиқат надорад. Ҳоло Топурия барои муҳориба омода нест, гуфтаанд намояндагони UFC ба ин журналист. Лекин дӯстон, мо шумо медонем ки ин хабар ҳақиқат дошта метавонад. Ба назар гирифтан ки рӯзҳои охир байни Топурия ва Оливейра чӣ қадар муноқиша шуда истодааст. Ба фикри шумо дӯстон, ин муҳориба баргузор мегардад ё ин ки UFC дар ҳақиқат иштибоҳ карданд? Метавонед фикрҳои худро нависед. ҳатман дар YouTube канали мо обуна шавед. То боздид, хонобуду сарбаланд бошед.